салому дуруд нисоратон фарзона ҳастам аз Кореяи Ҷанубӣ. Оиди дохил шудан ба донишгоҳҳои Кореяи Ҷанубӣ суолҳо хеле зиёд омада истодааст ва суоли навбатӣ чунин аст: ман ба яке аз донишгоҳҳои пешрафтаи Кореяи Ҷанубӣ роҳи ёфта дохил шудам, вале ана ҳамон ҳуҷҷатҳое ки аз донишгоҳи Корея ба ман равон карданд, гирифта ба сафорати Корея дар Тоҷикистон пешниҳод кардам, вале ба ман ҷавоби рад омад, яъне ман натавонистам ки виза гирам. Сабаб ин надоштани топик ва сертификати забони кореягӣ аст. хуб дӯстон ва ҳамватанони азиз, топик ва сертификати забони кореягӣ чист? Топик ин то чӣ қадар андоза шумо забони кореягиро медонед, яъне ки уровни забони кореягӣ аст. Сертификат чист? Сертификат ин дар ягон маркази забономӯзӣ шумо забонро меомӯзед, сипас ба шумо сертификати забони кореягӣ медиҳанд. Бе доштани ин чизҳо шумо наметавонед аз сафорати Корея дар Тоҷикистон виза гиред. аз ин лиҳоз шуморо мебояд ки ба маркази забономӯзӣ рафта забони кореягиро омӯзед, сипас сертификати забони кореягиро ба даст оред, то ки дар оянда ҳангоми дохил шудан ба донишгоҳҳои Кореяи Ҷанубӣ барои гирифтани виза ба шумо ягон монеа нашавад. баъд аз ин навор шояд бо суол ба миён ояд ки мо ба куҷо рафта забони кореягиро омӯзем. хуб, китобхонаи миллии Тоҷикистон ки дар пушти ҳайкали Исмоили Сомонӣ қарор дорад ва дар дохилаш маркази Шоҳсеҷон ки дар он ҷо муаллимаҳои бо таҷриба забони кореягиро дарс медиҳанд, метавонед дар он ҷо рафта забони кореягиро омӯзед, сипас сертификат ба даст оред. айни ҳол бошад барои донишҷӯёне ки мехоҳанд ба Кореяи Ҷанубӣ омада дар донишгоҳҳояш дохил шуда таҳсили илм намояд, як барномаи махсус таҳия кардаанд ки дар муддати кӯтоҳ забони кореягиро метавонанд ки омӯзанд. хуб, марҳамат ба китобхонаи миллии Тоҷикистон рафта забони кореягиро омӯзед, сертификат ба даст оред, сипас ба рақамҳои зери экран буда нависед, шуморо дар донишгоҳҳои дилхоҳе ки мехоҳед дохил шавед дохил мекунем. ҳангоми ба китобхонаи миллӣ рафта номнавис кардан ҳатман ки номи маро гиред, гӯед ки моро Фарзона равон кардааст. хуб дӯстони азиз, барои маълумоти иловагӣ метавонед ба рақамҳои зери экран буда нависед, бо шумо дар тамос мешавем. боқӣ дар паноҳи худо бошед.